Силкаи сарпарасти модакамин тарин закрепит кардаги як X дастгирӣ кунем. Очаҷон ма имшава маст миём, мара ҳечи нагӯ. Хима ҷидо шидам, фидо шидам дар ғамию. Брато мара маст кунен, то ғамонен гирья кунам, ки дилам пури дардай мехӯрам ғамию. Май зада пеши чашмошам, неки худаш май задам кад. Худ шадида ба ёд миёрам, гапоира вадам кад. Румолдози берумолам, косметикаи руда гап нест. Ту уже донишҷӯӣ, аи давраи мактаб нест. Ки ма ошиқ бошам ба чолкаи ай румол кашолат. Ки ма ошиқ бошам ба ҳусне ки худо додат гузашт. давре ки да парта да бари ма бошини. ҳозир мебинам да партаи пеши мошини. Чи и просто акахонтай, и просто даст мебарад. чихе боварат кунам, рӯи даст мебарад. телефон пури селфи, квартира пури падарка. нагӯ ка хоҳар падарка каде барам модарда. байни мо тамом неда, ту тамом да мане ҳоли. рашк мара маи мекарда, ту мегаштай солим. давай ма ранги бегона, наместам таги дома. имшам аз мешам пешин миём ё бобро ё метро. ҷавоб тайёр ки ба саволе чӣ ба ошиқ кардим, чӣ ба обқа ваъда додӣ. вақте намонди қатим, бисёр саволай дилда, бисёр ҷавоб тайёр ки ма рафтам чанд сад грамми дига мезанам ба ёдида. дига як шиша мастам намекуна, и айби ман нест. касои дӯста доштан дӯстдоришон қадима нест. ман уже ҳар шав мастам, ҳар шав заёб дорум. як дили чок дорум, дар дору шишқи пок дорум. тоқатира дорум, баъд ма тира чихе сар битам. порат саратам дарум ка ярақам ты заҳрам ты. ай ма халосӣ хоҳӣ, ё бикаш ма ё ки бигрез. не ки ма имшаб миём, барменти ма да бирез. ман маста таи донтам, ҷавоб бите телефон ма. маҷбурам на ки бибрам хунолуд, на ки дастон ма. ма имшаб раме надорам, на ба ту, на ба худам. на е марги ту метарсам, на е тирмаи худам. ох ты шайтон, имшаб мачаки ту мара намекуна ором. ма да таги дом наместам, ту мебро ё ма медром. бобро хубай ма бидром, безеб меша корамо. бобро ба фойдаи худат бобро, рӯпаром без бугу. дуруғум гуфти бугу, акахона нест бугу. ки ишқи набте бугу, ки рӯзу шабта ба ёди ё мегзарони бугу. ту мара дафша бугу, беҳуда ма истодаи қавақ дил додам. бугу да дил нисбати ма дига меҳре намонда. бугу ҳамаша ростша, бигӣ хина ки дил ма мумкин баъди ҳақиқатай саробод кунам манзил ма. бугу ҳамаша ростша, ки ма нақшай нав бикашам. не ки ростига ма наметонам дира бабахшам. ту зади ханҷари теза ки марам қасд мегирам. натарс ту вардор сарта, бояд ки ма тарс бигирам. ту ай шапалоқ натарс, ай дарди се минута бояд ма битарсам. ай дарде пайдоши дурунда, рӯи дарди дури дарди хиёнат бозам. ай натарс, ма намезанам тура худо базана. ту ба шапалоқи ма гирья кунӣ ва дилат мона, значит зури ма намераса. ту да шонам беқадре дига баре поша боз ба рафторош. дига да назари ту наметова расми гулош. ҷоеда ки гулои живой миёран ҳар рӯзу барои ту шаши козер. аммо простой туз и дунё ранги ту хушрӯ ба худ бисёр дора. не ки ёхи ҳар як гул бо бӯи худша дора. ба шабакаҳои иҷтимоии мо обуна шавед, то ки аз ҳама навигариҳои мо бохабар бошед. шонем 3